ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷанбасӣ барномаи иттилооти навидро мустақиман манзури шумо мегардонем. дар студия Сора Холиқназарова ва Суҳробшоҳ Давлатзода. Салом. имрӯз дар муассисаи давлатии боғи фарҳангии фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсӣ даври шаҳрии фестивали қаннодӣ ва ҳалвопазӣ баргузор гардид. дар чорабинии роҳбарияту намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, вазорату идораҳо ва намояндагони корхонаву ширкатҳои қаннодӣ ва ҳалвопазии пойтахт иштирок намуданд. ҳамкорони мо мавзӯъро идома медиҳанд. нахуст меҳмонону иштирокчиёни фестивал аз намоиши навъҳои гуногуни маҳсулоти қаннодӣ ки дар даромадгоҳи муассисаи давлатии боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсӣ аз ҷониби 4 ноҳияи пойтахт ба маъраз гузошта шуда буд дидан намуда ба намунаҳои беҳтарини онҳо баҳои баланд доданд. дар оғози чорабинӣ муовини раиси шаҳри Душанбе Одиназода Дилшод суханронӣ намуда зикр карданд ки фестивали мазкур бо мақсади баланд бардоштани иқтидори истеҳсоли корхонаҳои саноатии пойтахт, беҳтар намудани сифати истеҳсолоти ватанӣ, тибқи ҷадвали баргузории фестивал, намоиш, ид ва озмунҳои анъана ва ҳунарҳои мардумӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2019-2021 гузаронида мешавад. миллати тоҷик яке аз қадимтарин мардумони минтақаи Осиёи марказӣ буда дар ташаккули тамаддуни ҷаҳонӣ бо мероси бои фарҳангии моддӣ ва ғайримоддӣ мақоми шоиста касб намудааст. бахусус дар бахши омодасозии шириниву қаннодиҳо бонувони тоҷик маҳорати баланди катбонугӣ дошта, хони идонаи ҷашнҳои миллии тоҷиконро бидуни шириниҳои гуногуни болаззати омода намудаи занону духтарони тоҷик тасаввур намудан ғайриимкон аст. мардуми тоҷик дар омодасозии маҳсулоти қаннодию ҳалвопазӣ таърихи кӯҳан дошта, дар тӯли ҳазорсолаҳо то имрӯз ташаккул ёфта истодааст. ҳунарҳое ки имрӯз омода карда шудааст, ҳамаш ай маҳсулоти ватанӣ ширу қаннодӣ тайёр шудааст. амиҷа 4-5 намуди ҳавло. иҷа ҳавлои сафедак ҳаст, ҳавлои сирх ҳаст, тар ҳавло ҳаст, ҳавлои ширӣ ба чормағз тайёр шудаги ба шир аз шири қиёмшуда тайёр мешавад. ҳавлои сафедак аз равғани зард, пудра, шакари хок карда шуда омода мешавад. амиқачи ҳавлои сурхак аз равғани зағир, аз равғани пахта, орд, шакар тайёр карда мешавад. анъанаи омодасозии шириниҳои миллиамон бо зарфиятҳои хоси худ бахусус аз лиҳози усули омода намудан ва истифодаи навъҳои гуногуни маҳсулот дар ҷаҳон беназиранд. шириниҳои тоҷикон бо гуногунии худ ки навъҳои мухталиф аз қабили хамирӣ, ширӣ, мевагӣ ва ғайраро дар бар мегиранд, аз ҳамдигар тафовут доранд. ин аст ки фарҳанги омодасозии ғизоҳои миллиамон ҷузъе аз анъанаҳои фарҳанги меҳмоннавозии тоҷикон мебошад. санъати омодасозии шириниҳои миллӣ бахусус ҳалво, кулчақанд, нишолло ва монанди инҳо дар байни сокинон шӯҳрати хоса дошта, санъати тайёр намудани он дар ҳама минтақаҳои ҷумҳурӣ паҳн гардидааст. баъд аз санҷишу аз назаргузаронӣ ғолибони озмуни мазкур муайян карда шуда, дар фазои тантанавӣ ба ғолибон ва иштирокчиёни фаъол аз ҷониби намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе диплому сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. конститутсияи истиқлолияти давлатии Тоҷикистонро таҳким бахшида, асосҳои сиёсиву ҳуқуқӣ ва самтҳои умдаи пешрафти ҷомеаро ба меъёрҳои эътирофшудаи ҷаҳони муосир мутобиқ гардонд. инак аз қабули ин санади тақдирсоз дар Тоҷикистон 6 ноябр 27 сол пур мешавад. зимнан дар ташкилоту корхонаҳо бо иштироки намояндагони сохтори давлатӣ ва донишмандони соҳаи ҳуқуқи мамлакат тадбирҳои гуногуни илмии оммавӣ ҷараён доранд ки дар онҳо перомуни аҳамияти ин ҳуҷҷати олии давлатдорӣ ибрози андеша карда мешавад. хабарнигорони мо аз ҷамъоматҳои идона ба муносибати солгарди 27 рӯзи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон гузориш доранд. таваҷҷӯҳ кунед. конститутсия қонуни сарнавиштсози миллат таҳти ҳамин унвон дар муассисаи давлатии осорхонаи миллии Тоҷикистон бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва 27-солагии қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши илмӣ назариявӣ баргузор гардид. директори осорхона Аҳлиддин Ибодуллозода ҳамоишро ифтитоҳ бахшида зикр намуд ки Конститутсия ҳамчун дастоварди бузурги миллати тоҷик заминаҳои ҳуқуқии эъмори давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявии тоҷиконро фароҳам оварда, шакли олии ифодаи ҳуқуқи давлатдории миллӣ, ҳимояи манфиатҳои миллӣ ва ҳифзи ҳуқуқи ҳар як шаҳрванди мамлакат мебошад. дар осорхонаи миллии Тоҷикистон бахшида ба ин санади олии давлат гӯшаи алоҳида амал мекунад ки дар он доир ба Конститутсия зарурати қабули он, давраҳои таърихӣ ворид намудани тағйиру иловаҳо ва аҳамияти таърихӣ ва иҷтимоии Конститутсия ба ҳар як тамошобин маълумот дода мешавад.
тариқи райпурсии умуми халқи 6 ноябри соли 1994 Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон қабул мегардад ки бо ҳамин кишвари соҳибистиқлоли мо соҳиби яке аз муқаддасоти миллӣ, яъне шаҳодатномаи миллат мегардад ки мо имрӯз санаи 27-мин солгарди қабули Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистонро бо шукӯҳ таҷлил намуда истодаем. дар ҳамоиш дигар иштирокчиён аз ҷумла олимону муаррихон низ баромад намуда иброз доштанд ки қабули Конституция имкон дод ки дар мамлакат сулҳу субот барқарор шуда ҳаёти ҷомеа ба маҷрои осоишта равона карда шавад, қонунияту тартибот барқарору ҳукмрон гардад ва дар ин замина барои рушди соҳаҳои иқтисодиёт, иҷтимоият ва фарҳангу маънавиёт шароити мусоид ба вуҷуд оварда шавад. нақши Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар такомули мафкураи миллӣ, Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар таҳкими ниҳодҳои давлатдории миллии тоҷикон, Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон санади рушдбахшандаи соҳаҳои хоҷагии халқ, аҳамияти ҳуқуқӣ ва сиёсии Конституция дар замони муосир, аз таърихи қабули Конституция, нақши Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар рушди қонунгузории миллӣ аз ҷумлаи маърузаҳое мебошанд ки дар ҳамоиш пешниҳод шуданд. дар кори ин ҳамоиши илмӣ назариявӣ роҳбарияти кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба сухан баромада роҷеъ ба аҳамияти Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва нақши он дар пойдории давлатдории милливу волоияти қонун ва ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои шаҳрвандон ибрози андеша карданд. зимни таҷлили рӯзи Конституция дар Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон донишмандони бахши ҳуқуқ ва дигар ширкаткунандагон роҷеъ ба таърихи ин санади волои ҳуқуқӣ андешаронӣ намуда Конституцияи давлати соҳибистиқлолро ҳуҷҷати олӣ арзёбӣ намуданд. зикр рафт ки Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуҷҷати таърихиест ки ҳамчун сарчашмаи рушди низоми нави қонунгузорӣ иштироки озодонаву васеъи шаҳрвандонро дар ҳаёти сиёсиву иҷтимоии мамлакат ва идораи давлат таъмин кард. Конституция ҳамчун қонуни асосӣ заминаҳои ҳуқуқии давлат, дахлнопазирӣ ва якпорчагии кишвар, манфиатҳои миллӣ, ҳадафҳои сиёсати дохиливу хориҷӣ ва асосҳои иқтисодиву иҷтимоии ҷомеаи Тоҷикистонро муайян сохт. дар ҳамоиш нутиқон атрофи афзалияту меъёрҳои Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ибрози андеша карда ин санадро заминаи асосии рушди муносибатҳои ҳуқуқӣ дар таҳкими рукнҳои давлатдории навини тоҷикон, яъне бунёди давлати соҳибихтиёр, демократӣ, ҳуқуқбунёд дунявӣ ва ягона маънӣ дод карданд. ба далели пойдории волоияти қонун, таҳкими ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд ва баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии сокинони мамлакат, бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи Исмоили Сомонӣ бо ташкилу ба роҳ мондани чорабине дар душанбе аз рӯзи қабули Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашн гирифтанд. дар ҷамомат қайд карда шуд ки Конституция ҳамчун санади олии ҳуқуқӣ аз як тараф барои таъмини волоияти қонун дар ҷумҳурӣ ва аз тарафи дигар барои пойдории сулҳу субот дар мамлакат заминаи мусоидро фароҳам овардааст. Конституция ҳамчун дастоварди истиқлолияти миллӣ ва санади сарнависсози таърихӣ манфиатҳои олии миллат ва давлати соҳибистиқлоламонро инъикос намуда ба омили муҳимтарини кафолати устувории ҳаёти сиёсии ҷомеа мубаддал гардидааст, иброз шуд дар чорабинии мазкур. дар ин ҷо нутиқон бо такя ба ҷашни рӯзи Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид доштанд ки ин санади ҳуқуқӣ ҳамчун таҳкимкунандаи давлати демократӣ, бахтномаи миллат, сарчашмаи асосии ҳуқуқи пойдории давлати дунявӣ дар кишвар бояд бо тамоми мазмуну муҳтавояш аз ҷониби ҷомеа дарк карда шавад. мақсад аз ташкил ва баргузор намудани конференсияи мазкур ин пеш аз ҳама баланд намудани ҳисси ватандӯстӣ ва эҳтиром гузоштан ба муқаддасоти ватан ба ҳисоб меравад. албатта ки ба мо маълум аст санаи 6 ноябри соли 1994 Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон тариқи райпурсии умумии халқӣ қабул карда шуд ки ин санаи тақдирсоз барои миллати тоҷик як санаи тақдирсоз ба ҳисоб меравад, зеро ки дар ин рӯз Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардид ва ҳамасола ин рӯз ҳамчун рӯзи тарихӣ ҷашн гирифта мешавад. тазаккур дода шуд ки мазмун ва муҳтавои Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон комилан ба меъёрҳои ҳуқуқӣ мувофиқат намуда, бо назардошти ин ҳамчун як ҳуҷҷати комили ҳуқуқӣ эътироф карда шудааст. зеро Конституция мустаҳкамкунанда, муайянкунандаи мақом ва манзалати инсон, ҳимояи ҳуқуқу озодиҳои ӯ дар ҳудуди давлат, таҳким ва устувории ҳокимияти давлатӣ, ба виҷа ҳокимияти иҷроия, қонунгузор ва суб маҳсуб ёфта, таҳкиму устувории истиқлолияти давлатӣ, ваҳдати миллӣ ва сулҳу суботи ҷомеаро таъмин менамояд.
дар муассисаи давлатии китобхонаи миллии тоҷикистон низ бахшида ба рӯзи конститутсия таҳти унвони конститутсия бахтномаи миллат бо иштироки роҳбарият меҳмонон ва кормандони китобхона мизи мудаввар баргузор гардид. иштирокчиёни ин ҷамъомад доир ба конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фикру андешаҳои худро баён дошта аз ҷумла иброз доштанд ки конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон санади танзимкунанда ва муқарраркунандаи сиёсати дохилӣ ва хориҷии давлат мебошад. бо шарофати арзишҳои конститутсионии миллати тоҷикро дар арсаи ҷаҳонӣ шинохтанду эътироф менамоянд. дар ин санади олии давлат мақсаду вазифаҳо, асосҳои сохтории давлатдорӣ, рамзҳои давлатӣ, ҳудуди кишвар, муносибат бо моликият, самтҳои сиёсати дохилӣ ва хориҷӣ, ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд ба таври возеҳу равшан инъикос шудаанд. яъне конститутсияи даврони истиқлол ҷавобгӯ ба талаботи замони нав ва ҷомеаи муосир буда то имрӯз барои рушду тараққиёти давлатдории миллӣ, таҳкими пояҳои он ва зиндагии осудаву озоди мардуми тоҷик нақши калидӣ мебозад, зикр шуд дар мизи мудаввар. дар доираи дастуру супоишҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шӯрои машваратии оид ба беҳтар кардани фазои сармоягузорӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Рашт форуми минтақавии соҳибкории Рашт 2021 таҳти унвони рушди соҳибкорӣ агросаноатӣ ва ҷаласаи ҳафтуми шӯрои соҳибкорию сармоягузорӣ дар водии Рашт бо иштироки намояндагони доираҳои соҳибкориву сармоягузорӣ, вазорату идораҳо, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, шарикони рушд ва коршиносон баргузор гардид. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони минтақавии мо. дар толуни мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Рашт форуми минтақавии соҳибкории Рашт 2021 таҳти унвони рушди соҳибкории агросаноатӣ бо иштироки доираи бонуфузи намояндагони байналмилалӣ, вазороти идораҳо, соҳибкорону сармоягузорони ҷумҳуриявӣ, шарикони рушд ва коршиносон баргузор гардид. форумро раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон Саъдиқ Қодирзода ифтитоҳ намуда қайд намуд ки бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ ва рӯзи соҳибкор дар водии Рашт бори нахуст форуми минтақавии соҳибкори Рашт 2021 таҳти унвони рушди соҳибкории агросаноатӣ баргузор мегардад. ҳадафҳои форум шиносоӣ бо имкониятҳои соҳибкорӣ дар самти васеъ намудани истеҳсол ва коргарди маҳсулоти кишоварзӣ, баланд бардоштани ҷолибияти сармоягузории водии Рашт, ҷустуҷӯи роҳҳои муосир, гардонии дастрасӣ ба воситаҳои молиявӣ, дарёфти бозорҳои фурӯш, баррасӣ ва дарёфти роҳҳои ҳалли мушкилоту монеаҳои мавҷудаи соҳибкорию сармоягузорӣ дар минтақа ба ҳисоб меравад. дар кори форум мавзӯъҳои имконияти соҳаи кишоварзӣ ва арзёбии заминаҳои мавҷуда дар водии Рашт, дарёфти роҳҳо ва усулҳои афзоиш додани истеҳсоли маҳсулоти ғизоӣ, роҳандозии усулҳои нав, ҷалби сармояи дохиливу хориҷӣ дар тақвияти коркарди маҳсулоти кишоварзӣ, афзалиятҳои технологияи муосир дар баланд бардоштани суръат ва сифати маҳсулоти кишоварзӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. дар форум 6 санади ҳамкории ёдоштҳои тафоҳум байни мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Сангвор ва ҷамъияти саҳомии кушодаи кафолат ҷиҳати бароҳ мондани ҳамкориҳо дар самти фароҳамоварӣ ва эҷодӣ, мавзеъҳои сайёҳӣ ва бунёди иншоотии хизматрасонӣ байни ҷамъияти саҳомии кушодаи кафолат ва ташкилоти ҷамъиятии рӯшноӣ ҷиҳати бароҳ мондани ҳамкориҳо дар самтҳои сайёҳӣ ба имзо расонида шуд. беморхонаи марказии ноҳияи Восеъ баъди аз навсозӣ имсол дар давраи тирамоҳу зимистон тариқи муосир бо гармидиҳӣ таъмин карда мешавад. дар муассисаи давлатии хонаи интернати бемориҳои рӯҳии ноҳия низ барои гузаронидани давраи тирамоҳу зимистон ба қадри кофӣ сӯзишворӣ захира карда шудааст. ҳамкори мо дар минтақа Хоҷа Назриев дар гузориши худ иттилоъ медиҳад ки аксарият корхонаву ташкилоти ноҳияи Восеъ ба мавсими зимистон омода мебошанд. беморхонаи марказии ноҳияи Восеъ баъди аз навсозӣ дар ин муассисаи тиббӣ барои гузарониндани давраи тирамоҳу зимистон шароитҳои мусоид фароҳам оварда шуданд. ҳамаи ҳуҷраҳо бо ҳамин тарз тариқи гармидиҳии фарши гармидиҳанда гарм нигоҳ дошта мешаванд. бо мақсади сарфакорона истифода намудани нерӯи барқ, беморхона аз воситаҳои барқдиҳандаи тариқи нури офтоб ва равшани нерӯгиранда истифода менамояд. бо истифода аз чунин восита ҳуҷраҳо доимӣ бо оби гарм таъмин ҳастанд. ҳамин тавр дар 3 ошона ҳуҷраҳо бо гармӣ таъмин карда мешаванд. барои фасли тирамоҳу зимистони соли 2021-22 баъди таъмини аз навсозии беморхонаи марказии ноҳияи мо ҳамаи фаршҳои гармидиҳанда таъмин шудааст. дару тирезо ҳама шишапӯш, қариб ки
ҳамаи таҷҳизотҳо мерасад به حد نقض مسئله زمستانگذارانیمان همه حجره‌های بیماران گرم با فرش‌های گرمی دهنده تجهیزات داشت در تریزهاشون در تریزها همه شیشه‌پوش کرده شدند با گرمیدهی علوی احتیاج نداریم عین در دیگر مؤسسه‌های تندرستی ناحیه وسیع هم آمادگی‌ها برای گذراندن دوره تیره‌ها و زمستان در سطح خوب قرار دارند. در مؤسسه دولتی خانه اینترنت بیماری‌های روحی که از جانب دولت و سرپرستان مبلغ‌گذاری کرده می‌شود برای گذراندن این دوره به مقدار 70 تن انگشت و 70 کوب هیزم ذخیره کرده شدند. این مؤسسه طریق پیچ‌های بوغی گرم کرده می‌شود. حالت پیچ‌ها به موسم نو پورا تیار می‌باشند. در مؤسسه همچنین واسطه‌های برق‌دهنده دیزلی موجود می‌باشند. رهبریت مؤسسه دولتی خانه اینترنت بیماری‌های روحی ناحیه وسیع اطلاع دادند که مؤسسه به دوره تیره‌ها و زمستان امسال آماده بوده این موسم را به دشواری می‌گذرانند. گزارش خواجه نظریف خدای نظر ظهوروف از ناحیه وسیع برای برنامه اطلاعاتی نوید. дар шаҳри истарафшан ба монанди ҳамаи шаҳру ноҳияҳои мамлакат тадбирҳои ободонӣ вусъати бештар касб мекунанд. ба чорабиниҳои вобаста ба бунёдкориву созандагиҳо дар баробари мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр инчунин соҳибкорону сокинони ватандӯст ҷалб мегарданд. ҷузъиёти бештар дар матлаби навбатии барнома. бо ташаббус ва дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо мақсади рушди ҳунарҳои мардумӣ ва ҷалби ҷавонону наврасон ба омӯзиши ҳунарҳои ниёгон дар доираи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бунёди бинои нави муассисаи давлатии таълимии коллеҷи ҳунарҳои мардумии шаҳри истарафшан бо маром идома дорад. бинои мазкур аз 3 ошона иборат буда дар арафаи иди наврӯзи оянда ба истифода дода хоҳад шуд. дар ин бино барои омӯзиши ҳама намуди ҳунарҳо шароит фароҳам оварда шуда баъди ба истифодадиҳӣ хонандагон метавонанд аз имкониятҳои мавҷуда фаровон истифода кунанд. то имрӯз 70% корҳои сохтмонӣ ба анҷом расонида шуда ҷавобан ба ғамхориҳои сарвари давлат ҷомеаи омӯзгорон ҳунармандон ва хонандагони муассиса дар ҳудуди коллеҷи мазкур толори намоиши ҳунарҳои дастиро бунёд намуданд. айни замон дар коллеҷи ҳунарҳои мардумии шаҳри истарафшан зиёда аз 300 нафар донишҷӯён таҳсил карда сол аз сол сафи касбомӯзон зиёд мешавад. муассисаи давлатии таълимии коллеҷи ҳунарҳои мардумии шаҳри истарафшан маҳз бо ташаббус ва дастгирии пешвои муаззами миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъсис дода шуда соли 2009. агар солҳои аввал солҳои қаблӣ мо нисбати ҷалб намудани донишҷӯён камакак заҳмат кашида бошем, солҳои охир бениҳоят талабгори дохил шудан омӯхтани ҳунару ҳунармандӣ дар байни ҷавонон бениҳоят бисёр шудааст. муассиса аз рӯи 6 ихтисос 11 равияи 30 миллӣ заргарӣ, мисгарӣ, оҳангарӣ, кулолгарӣ бадиӣ, наққошӣ, гаҷкорӣ, атласу адрасбофӣ, қолинбофӣ, кандаккорӣ ва армуғонсозӣ аз чӯбу агил амал мекунад. дар айни ҳол зиёда аз 320 нафар донишҷӯёни хушбахти мо аз тамоми минтақаҳои кишвар дар ин муассиса таҳсил мекунанд. корҳои ободонии созандагӣ дар муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри истарафшан низ муташаккилона идома дорад. дар доираи 1300 рӯзи корҳои ободонии созандагӣ ба ифтихори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон корҳои сохтмонӣ барои бунёди синфхонаҳои иловагӣ дар марҳилаи ниҳоӣ қарор дорад. маъмурияти коллеҷ азм дорад ки ин солӣ барои мардуми тоҷикистон хотирмонро бо натиҷаҳои назаррас ҷамъбаст намояд. синфхонаҳои иловагӣ ҷавобгӯи талабот ва дар муҳлати таъиншуда мавриди баҳрабардорӣ қарор хоҳанд гирифт. баъри дар амал тадбир намудани супоришҳои роҳбари давлат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон мо сайру кӯшиш намуда барои пешрафти таълиму тарбия ва сатҳи дониши донишҷӯён барои баланд бардоштани он кӯшишу ғайрат намуда
сазовор ҷашн гирифтани ҷашни 30 солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон барои ободии муассиса дар муассиса корҳои ободӣ ба анҷом дода шуда ва идома дода шуда истодааст. ҳоло дар муассиса 1520 нафар донишҷӯён таҳсил намуда истоданд. барои донишҷӯён шароитҳо муҳайё мебошад. барои боз ҳам сатҳи баланд бардоштани сатҳу сифати дониши донишҷӯён синфхонаҳои иловагӣ сохта шуда, варзишгоҳи замонавӣ сохта шуда истодааст, ки дар рӯзи иди конститутсия ба истифода дода мешавад. ва ғайр аз ин барои боз ҳам сатҳи дониши донишҷӯён беҳтар шудан синфхонаҳои лабораторӣ барои фанҳои фармакология ва фанҳои химия таҷҳизонида шуда истодааст, ки ин ҳам дар таҷлили рӯзи конститутсия ба истифода дода мешавад. коллеҷи тиббии шаҳри исаравшан ҳамчун муассисаи таълимии миёнии касбӣ оид ба тайёр намудани мутахассисони кори ҳамширагӣ, тибби ташхисӣ, кори тибби профилактикӣ, фармасевтӣ ва кори момодаягӣ фаъолият мекунад. коллеҷ дар тобеати вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ва ҳуқуқи додани дипломи маълумоти миёнии тиббиро дорад. театр дар тарбияи маънавии аҳли ҷамъият нақши барҷаста ҷуста. саҳнаву намоишҳои он ҷиҳати бедории миллӣ мусоид мебошад. аҳли эҷоди театри масака мусиқӣ ба номи Саидалӣ Вализодаи шаҳри Кӯлоб низ талош меварзанд, то рисолати аслии хешро дар назди тамошобин бо таҳияи намоишномаҳои дархӯри рӯз бо сарбаландӣ иҷро намоянд. гузориши ҳамкорони мо идомабахши ҳамин мавзӯст. ин лаҳзае аз тамрини намоишномаи нави театрӣ аз ҷониби ҳунармандони театри масака мусиқӣ ба номи Саидалӣ Вализодаи шаҳри Кӯлоб мебошад. ҳунармандони театри мазкур хеле сермаҳсуланд ва ҳамасола якчанд намоишномаҳои навро рӯи саҳна гузошта пешкаши тамошобинон мегардонанд. тӯли чанд моҳ аст ки мо намоишномаеро аз рӯи асари устод ҷумъа Қудус бо номи Кавсан рӯи саҳна бароварда истодаем ва ҳар рӯз тавринҳо рафта истоданд. ин намоишномаро мо мехоҳем ки дар рӯзи ташкилёбии театри тоҷики рӯзи 7 ноябр баргузор мегардад пешкаши мухлисону ҳаводорони санъати театрӣ гардонем. ва мавзӯи ин намоишнома бисёр мавзӯи рӯзмарраи ҷомеаи имрӯза мебошад, ки ҳамаи камбудиҳои имрӯзаи ҷомеаро дар бар мегирад. ва дар ин намоишнома ҳамаи ҳунармандони ҳам касбӣ ва ҳам ҳунармандоне ки ҷавоне ки навакак рӯи саҳна омаданд ва мо онҳоро омӯзонда тайёр кардем нақш бозӣ мекунанд. ва ман боварӣ дорам ки ин намоишнома дар рӯзи театри тоҷик писанди мухлисону ҳаводорони санъати театрӣ мегардад. намоишномаи нави мазкур бо номи Кавсан тарбиявӣ буда порадиҳию порахӯрӣ ва оқибатҳои онро дар бар мегирад. дар ин намоишнома тӯҳмат, пас задани шаъну шараф бар аъло намоиш дода мешавад ва дар охир ҳақиқат ғалаба мекунаду бегуноҳ озод мегардад. ҳунармандон тамоми маҳорати худро ба он равона сохтаанд, ки ин дарди ҷомеаро ба тамошобин расонанд ва боварӣ доранд, ки дар инсон муваффақ мегарданд. дар театр гурӯҳи рақсӣ низ таъсис дода шудааст, ки онҳо аллакай бо барномаҳои худ дар чорабиниҳои гуногун иштирок намуданд. дар гурӯҳи рақсӣ 16 нафар ҳунармандон аз ҳисоби писарону духтарон ҷалб гардиданд. дар театри давлати шаҳри Кӯлоб гурӯҳи рақсӣ бисёр дар як сатҳи бисёр баланд амал карда истодааст. дар ҳамаи чорабиниҳои театр, дар ҳамаи чорабиниҳои шаҳр, вилоят, ҷумҳурӣ ин ансамбл ҳама вақт омода ҳаст. дар гурӯҳи ансамбли мо зиёда қариб як 50 рақсҳои гуногун ҳаст, ки рақсҳоро мо дар ҳамаи чорабиниҳои давлатии ҳукуматӣ истифода мебарем ва мо аллакай як барномаи беҳад зебои консертӣ рақсӣ омода кардем. албатта рӯзи ҳафтум тамошобинон омада тамошо мекунанд. ҳунармандони театр пайваста барномаҳои ҷадиди фарҳангӣ омода ва пешниҳоди тамошобинон мегардонанд. сарояндагону навозандагон суруду мусиқиҳои навро барои ҷашнҳои дар пеш истода омода намуда истоданд.
اهل هنر تئاتر ولایتی موسیقی مزدکاوی به نام استاد سیدعلی ولیعظم شهر کلوب با انمون هنری بالای خویش در جشن با نفوذ میلاد 30 سالگی استقلالی دولتی جمهوری تاجیکستان سهم ارزنده خود را گذاشتند. اهل هنر که سه گروه در اینجا عمل میکند، گروه اکتوران، گروه سرایندگان، نوازندگان و گروه رقصی. امروزها آمادگی جدی دیده ایستاده‌ایم که در پیش روزی تئاتر تاجیک است. میخواهیم که با نمایشنامه‌های نو، با برنامه‌های خوبی کنسرتی این روزی تئاتر تاجیک را و روزی کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان را در سطح بلند جشن بگیریم. ҳаминак барномаи нави фарҳангӣ ва намоишномаи кавсан бо кушодани дарҳои театр барои тамошобинон шурӯъ аз 7 ноябр пешниҳоди сокинон гардонида мешавад. ширинҷон сафарзода, сайфиддин исмоилов аз шаҳри кӯлоб барои барномаи навид. шуғли гулпарварӣ аз пешаҳои сердаромад маҳсуб меёбад. бо назардошти талаботи рӯзафзуни корхонаву ташкилот ва шахсони алоҳида ба гулҳои гуногуни ороишӣ, ин пеша дар мамлакат рӯ ба инкишоф ниҳодааст. дар шаҳри исфара низ ҳамин раванд ба мушоҳида мерасад. ҳамкорони мо дар ҳамин бора гузориш медиҳанд. гул рамзи зебоӣ ва ободию хуррамӣ аст. ҳамчунин аз оромию осоиш ва шодию хурсандиҳо дарак медиҳад. бинобар ин онро ҳамагон дӯст медоранд ва дар тоҷикистони азиз аз ҷумла дар шаҳру диҳоти Исфара гулпарварону гулдӯстон зиёданд. яке аз онҳо хатмкардаи техникуми кишоварзии шаҳри Санкт-Петербург Парвина Абдуллоева буда дар соҳаи гулпарварӣ таҷрибаи калон дорад. туфайли кордонии ӯ айни замон дар шаҳри Исфара дар ин самт қадамҳои устувор гузошта кишту парвариши гулҳои мавсимиву доимиро бо истифода аз гармхонаҳо роҳандозӣ намуданд. вақте ки ба гармхонаи Парвина ворид мешавем, тамоми коргоҳи ӯ пур аз гулҳои гуногун ранг ва зебою муаттар мебошад. дар ин гармхонаҳо ҳазораҳо бех гулу буттаҳои мавсимӣ парвариш меёбанд. солҳои қаблӣ баҳри сарсабзу хуррамгардонии кӯчаю хиёбонҳои ҳудуди шаҳри Исфара гулу буттаҳои ороишӣ аз дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ харидорӣ карда мешуданд. ҳамин гулҳои довудиро қаламча зиёд карем. ин гулҳоро мана мо мисли кӯдак парвариш карем. барои ободонӣ ҳамин зебогия нишон додам барои мардуми тоҷикистон. ин гулҳои мавсимие ки Парвина парвариш мекунад шафати кӯчаву хиёбонҳои шаҳр, корхонаи муассисаҳо, идораҳо ва манзили зебои парасторонро ҳусну таровати тоза мебахшад. тамоми мардуми шаҳри Исфара Парвинаро ҳамчун гулпарвар мешиносанд ва дар ин кор ба ӯ бародаронаш ёрӣ медиҳанд. онҳо на танҳо гулҳои мавсимиро парвариш мекунанд, балки гулу буттаҳои бисёрсоларо ҳам мепарваранд. дарахтони ороишии сабзонидаи онҳо ҳам зеби кӯчаи хиёбонҳои шаҳри Исфара ҳам мебошанд. хабарҳо аз хориҷи кишвар. дар вилояти Иркутски Россия як ҳавопаймои боркаш ба фалокат дучор шуд. тибқи иттилои охир суқути тайёр